ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ ҳам хали барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумотча дар ватсапи экранмада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона, замин, квартира қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар, аз ноҳияи Вахш, аз ноҳияи Рӯдакӣ, территорияи Кӯлоб, Рӯдакӣ, Ваҳдат, Ҳисор, территорияи шаҳри Хуҷанд ва ҳастаи квартираи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, якхонага, духонага, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, аз тарафҳои шаҳри Кӯлоб, шаҳри Бохтар ва тарафҳои мақсад Вахш, Хуҷанд, Обшин, Рӯдакӣ дигар тарафҳо ҳастанд, ки нархҳои арзон катӣ. Ҳам хона ҳастай, ҳам замин, ҳам квартира ва як аппарати қанди сафед мебардаги ҳастанд, ки вашам арзона ва фурӯшие. дӯстони азиз, чизе ки реклама доред дар рақамҳои ватсап рӯй кунем, мо реклама мекунем ва курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 106 сомонӣ ҳастем. Мо бошад навор асар мекунем, марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метиҳем. Компания якаи нозима, ки грузоперевозка, якаи нозима, ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. Борои шуморо аз территорияи Москва қабул мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, территорияи шаҳри Нав, территорияи шаҳри Бохтар, Калхозобод, дӯстони азиз, мақсад Абдураҳмони Ҷомӣ, территорияи Вахш, Сарбанд, Кӯлоб, дӯстони азиз, территорияи Восе, инам хеле ҳамадонӣ, ҳама тарафҳо варда мерасонанд. хоб мақсад ки шумо айноми канали мо салом расонен. хоб шахсоне ки 800 кило боло бод дорад, рафта худашон мегиранд, дӯстони азиз, ва ҳар се рақамҳошо рақамҳои дастӣ кор мекунанд. ҳар сешта ватсап доранд. ду рақамҳои Россия, якта рақамҳои Тоҷикистон. ина компания боварӣ, компания грузоперевозка якаи нозим ҳар ҳафта рейс доранд. ба шумо тавсия метиҳем, марамат дар мақсад ки айноми канали мо салом расонед, дар рақамҳошон метавонед нависед, ба шумо тавсия. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастаи боадрон, ки срочнаи беҳтарин ҷода хона қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар птитса фабрика. дӯстони азиз, дар инҷа ҳам хона ҳастай, ҳам магазин ҳастай, ҳам паримахра дорад, ҳам мақсад ки ҷои склад, яъне ки ҷои мақсад ки ягон чи барои сехай, обшим ягон дузандагӣ мекунед, ягон чи саздават мекунед, ягон ҷои билярд, ягон чи дигар мешавад. хоб 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 10 дар хона дорад. хонаи мақсад ки баландошона аст, дӯстони азиз, хонаи дуэтажаи хеле баланд. дар дурuni дӯстони азиз, ҳамин хонада пушта магазин дорад. хоб бо ҷои паримахра дорад, бо ҷои мақсад ки хеле сехт дорад, метавонед ки ягон чи кунен. инҷа ҳам дар хона мешавад зиндагӣ кунед, ҳам ягон чи мақсад ки магазин кушоед. магазин шуд тайёр аст, ҳар як кадомшон ремонт дорад. гирди хона пол ниход маҳкам, ошхона, баня, кухни, ҳама чи дорад. ҷои падвал, калилдор, ошхона, баня ҳам дурунӣ, ҳам берунӣ ва хонаҳо ремонтҳои замона, дӯстони азиз, ва якчанд намуд дарахтона дорад. хона беэмният кушод, рӯи ҳаволи мақсад ҳамаш брӯчатка, чиндагӣ, ҳар як хона ремонтҳои аъло ва беҳтарин ҷош ҷои нағза ноҳияи Рӯдакӣ дар птитса фабрика. мағоза паримахра дар дунёи хона дар пуштуш ҳастай. мега дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 850 000 сомон ҳастай, ки боз мегад муомила мешавад. 850 000 сомон ҳастай, боз муомила дорад. надеясем ки дар навор чихе хушумандагӣ ҳастай. мақсад 10 дар хона ҳастай, бо ғайраи хонаҳо, бо мақсад ки магазини калон, мақсад паримахр ҳама чи дорад, бо мақсад ки хеле башни машни обшин дар хона бениҳоят расходи калон кардагӣ ҳастанд ва нархам қимат нестай. ина падвал малор ҳама чиш. инами рақамҳои мегафони ҳисобишона 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон ватсапа дора. марамат бо арзон муомила мешавад, метавонед ки занг занед, маълумота гиред. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастаи дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар пушти балинсаи қараболо, мақсад ки заминои нав, сеюм кӯчаи Димитров 2 дӯстони азиз, яъне ки хона дар шаҳри Бохтар ҳастаем, пушти балинсаи қараболо, заминои нав, сеюм кӯча Димитров 2. дӯстони азиз, 4 сотиқ замин ҳастаи ки тақрибан 4 сотиқ зиёд ҳастаи, қариб ки 420 мегад, яъне ки қариб 4 сотиқ замин ҳастаи. 4 хона кардагӣ ҳаста. хона мегад бо пеноблок кардагӣ, дӯстони азиз. хона мақсад ки гарма дар тирезаҳо часпондагӣ аст, мақсад ки ремонтош полни кардагӣ нест. гирдванаш полни хуб маҳкам дароза дӯстон часпондагӣ аст, мақсад ки ҳоҷатхона ёшам кандагӣ тайёр, фақат маҳкам мекунен ва хонаро метавонед ки ба дилтон ремонт кунед.
хона бо пеноблокати мақсадтон азӣ расходи калон кардаги ҳастанд. ҷойи беҳтари мақсад пеши балнисаи қарабуло мағоза ҳама чӣ дар пешаш ҳастае. дастроз шуда мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 320 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. главни мегӯяд мақсад ки светаш мегӯяд пастяния. ҳамин свет мегӯяд дариҷа намебарад ай балниса гирифтага намедонам чӣ хел астае. мегӯяд свет пастяния ва обам дорад, оби шаҳрӣ. خب مرمت 320 خونه خیر ремонтش نوپر است. در رقم‌های صاحبشون رقم‌های 918 آخرش 04 24 ساعت کار میکنه. در رقم‌هاشون واتساپ هم دارن. کدومی که ایشاری بخته خونه میخرید مرمت واریانت‌های خوب میتونین زنگ زنید. میگذاریم با سیم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان سراچنای قرار دارد در شهر کلوب در کوچه اسماعیل سومونی 23 در نزدیک مکتب سه گفتگو سونه پیشی بازار کلام. مقصد که پرکروسکای روشنده میباشه میگه صاحبشون. شهر کلوب کوچه اسماعیل سومونی 23 در نزدیک مکتب سه میباشه پیشی بازار کلام و پرکروسکای روشنده. دوستان عزیز دوخانگاه کوارتیر است که در دهم ماشینه قرار دارد 60 کوادراتی متر درست یعنی شده است قریب که پراکتیس خانگاه است. دوخانگاه در دهم ماشینه 60 کوادراتی متر. ремонтош ремонтҳои замонавӣ аст бо об сувои таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис ва дигар шароитҳои лозимӣ на видеош бо диққат тамошо кунед аз берунам сиёнка дорад лаби роҳи калонда ҷои беҳтарин ҳама чӣ дар пешаш дӯстони азиз квартира мегӯяд дастрош фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомон ки боз мегӯяд муомилаи хубам мешавад ин ҳамин рақамҳои ва вилони соҳибшона 24 соат кор мекунанд шахсоне ки аз шаҳри кулоб кӯча дӯстони азиз бисёр хоҳиш кардем ина ҷои беҳтарин бо ҳама шароитҳои зиндагӣ марамат занг зани маълумотошро гиред мақсад ки обсӯчам аст ремонтош беҳтарин медоред фақат зиндагӣ мекунӣ оид ҳамин квартира шумо ягон савол ягон маълумот дошта бошед марамат занг занед дӯстони азиз ногуфтанам ки шумо дамагар амхали хона замин квартира боша барои фурӯшӣ барои реклама мактам марамат дар рақамҳои 20 болобдар рӯй кунем реклама мекунем мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар қасри Фарҳанг рӯпарои ҳукумат пеши Садиқ коллеҷ мактаб масҷиди ҷумъахонӣ ҳамаш дар пешании ки сентр дӯстони азиз районда ҷои беҳтарин духонага квартира аст ки дар 8 мошина қарор дорад 60 квадрати метр боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис лифтам дорад дӯстони азиз лифтам мегӯяд дӯстони азиз кор мекунад калидори калон дӯстони азиз кухни калон доми нав 1 сол шуд ки ҳама зиндагӣ дорад дӯстони азиз хоб халадилник дорад кондитсионер телевизор кухни гарнитур мошинка мебели 15 000 сомона дӯстони азиз мақсад ки плитаҳои қимат обшин бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва ремонтшам ремонтҳои беҳтарина ҷои нағзай мақсад пеши мактаб коллеҷ масҷид ҳама чӣ дар пеша обшин квартира мега дастрош фурӯхта мешавад бо нархи 400 000 сомон ки боз мегӯяд муомилаи хуб мешавад агар ҳамин конкрет нахайдро бошад бо муомила мешавад ин хел ҷода ред ки теҳмоли ки лифт кор мекунад бо ин қачизи чора ва лаби роҳ дастона обшам ҳастае дӯстони азиз рақамҳои мегафон 00 кор мекунад ва рақамҳои дигари 35 инашда ватсап имо пайваст дорам оиди ҳамин квартира шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдӣ бошад программаи шумо занг занем ҳамаша соҳибшон ба шумо фаҳмонда метиҳад ва нашуд сумша мақсад муомила мекунад ва арзон мекунанд ҳамаша мефаҳмонад дар сентри шаҳри Ваҳдат марамат занг занем одамое ки дар ҳамин навори мо агар квартира замин хона ки маҳқулӣ ки наёфта бошед дар комментария нависед дар видео ояда пешкаштон мекунем лайка фаромоша кунед навори моро то охираш тамошо кунед мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст дӯстон сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ поёни корвон наздики мошинбозор конечкаи маршруткаи 41 аз райони Рӯдакӣ маршруткаи 268 дӯстони азиз хоб ай мошинбозор то хонара ба пиёда 15-20 минут роҳ аст мақсад ки ҷои хуб аст ва дар баландияи об дорад 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки ду хона кардагӣ аст ки бернош ремонт дорад дуруш ремонт дорад дӯстони азиз баня калидор дӯстони азиз дорад беремонт аст об свет ҳаст дӯстони азиз хоб мақсад ки об светча IC метр мегӯяд кашида пайваст кардан накора мегӯяд об светча IC метр мегӯяд кашида пайваст куниш ҳамин хел кораш мондае хоб мактаб масҷид балинса мегӯяд дорад дӯстони азиз барои ҷои гов мол карданам мегӯяд мешавад дӯстони азиз ва нархаш арзон 170 000 сомонӣ аст бо муомила мешавад ҷои баландидаи об дӯстони азиз ҳаста фақат IC метр аму светча қатъи обуш мегзаронӣ ҳуҷҷатҳои хона дӯстони азиз 100% аст ду дар хонаи калом мақсад ки дурунаш беруш ремонт кардагӣ аст
170 боз муомила мешавад. Якумаш рақамҳои Мегафон дасти ахираш 9049 кор мекунад рақамошон ва дуюмаш рақамҳои Россия инашда WhatsApp дорад ахираш 30. оид ҳам хона шумо агон маълумотои зиёдӣ хоҳед агон саволои зиёдӣ боша барои фаҳмидани аниқи шумо метавонед ки дар рақамҳошон муроҷиат кунед ва шумо фаҳмода метавонанд ва арзона мекунанд. дӯстон азиз лайк казанед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум аппарати фурӯшӣ. дӯстон азиз аппарати фурӯшӣ аст ки аппарати қанди сафед мақсад ки аппарат мегӯяд ҳамаш комплект аст бар мақсад ки фурӯшӣ аст срочное қатиш мақсад драбилка дорад мишалка дорад печатзанак дорад дӯстони азиз мақсад ки бо тарзи кор фармодаша мегӯяд нишон мете аппарати қанди сафед мақсад ки мебаровардагӣ ва печат мезадагӣ нархаш мегӯяд 15 000 сомон аст. бо хайқати хичон мақсад гап мезанем қарор дорад дар ноҳияи вахш ва рақамошон рақамҳои дастӣ рақамҳои тисел ва рақамҳои WhatsApp. аппарат барои мақсад қанди сафед драбилка мишалка печатзанак ҳамаш комплект дӯстони азиз тарзи коркуниша мегӯяд нишон медиҳад ҳамаш мегӯяд аппарат бо кафолат. хоб шахсоне ки хеле аппарат дар кор аст ягон мақсад барои бизнес ягон коротон агар ки дар кор бошад наша зад тамос гирем ина соҳибшо рақамошо дар ноҳияи вахш қарор дошта 15 000 сомон аст бо мақсад ки қати хичон гап мезанем. ягон саволои иловагӣ оиди ҳамин аппарат агар хоҳем фаҳмидан дар рақамошон промои занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ поёни корвон дӯстони азиз мақсад ки бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ поёни корвон духонага квартира аст ки дар 14 ошӯна қарор дорад 41 квадрати метр бо обсвои таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термос ва ремонтҳои беҳтарин. нархи квартира ҳамагӣ 390 000 сомонӣ аст ки боз муомила дорад. дӯстони азиз нашоди лифташ чӣ хел кор мекунад мақсад бо чӣ хел ҳуҷҷат дорад чӣ хел чиз дорад тариқи телефон худтон мепурсед. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшон 83 84 марамат занг занед ҳамин қадр маълумот. хоб шахсоне ки квартираи фурӯшӣ доред ягон замин хона ягон мошин ягон техника ягон компания аппарат барои реклама кардам марамат дар рақамҳои боло буда на кабуд 2020 WhatsApp имо телеграм дорем чизе ки фурӯш бошад рӯй кунем мо реклама мекунем ва одамое ки дар ҳамин навори мо наёфтем хона замин ё квартираи маъқулӣ танҳо дар комментар нависен аз куҷо ба шумо дар кор аст мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем пешкаш кунем. лайкотона фаромӯш накунед навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар унвер мак гуфтагӣ аст соҳибшон шаҳри ҳисор унвер мак. дӯстони азиз духонага квартира аст ки дар 6 ошона қарор дорад 40 квадрати метр доми 6 ошона доми 10 ошона аст ки дар 6-умаш қарор дорад. хоб бо ҳамаи ремонтҳои замонавӣ бо обсвои таъминат техпаспорт документош мегӯяд 100% дӯстони азиз техпаспортам дорад ва нархаш мегӯяд 290 000 сомонӣ бо муомилаи хуб мегӯяд мешавад. хоб ҳамин қадр маълумот соҳибшон наистагӣ аст оиди ҳамин квартираи ҳисор буда агар шумо ягон маълумотҳои дигараша хоҳед дар рақамҳои поёмда мегафон аст 67 10 занг занем маълумотша гирем. дӯстони азиз барои меҳнатҳои мо барои мақсад кори мо ки мо мекунем барои шумо лайкора дариқ надоред занед ва навори моро ҳамин силикаша дар рафиқои худтон метавонед ки подписаш кунед. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи вахш дар деҳаи калта шур 10 сотиқ замин маслиҳат дорад ки як дар хона кардагӣ аст дӯстони азиз ду дар хона мехелем хонаи коробкаи лоиҳае ҳамин хеле проект аст ноҳияи вахш деҳаи калта шур нархаш мегӯяд ҳамагӣ 60 000 сомонӣ аст боз мегӯяд муомила мешавад ва ина рақамҳои соҳибшон рақамҳои тисел. оиди ҳамин хонаи вахш буда шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволи зиёдӣ бо метавонед ки аз рақамҳошон гирем бо ҷои хонакӣ дора метавонед ки мисол дар дигар ҷо буда бараш хона кунем ҷаша бо ягон чизга кунем ягон бреминка рақамҳошон тисел аст то нади рақамҳош намедон WhatsApp имо дора метавонед ки аз ҳамин рақамҳо маълумотша гирем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри бохтар шаҳри қурғонтепа дар мақсад ки сентр дӯстони азиз яъне ки зубнойда наздики бозори фаровон. духонага квартира аст дӯстон дар якум ошона қарор дорад 43 квадрати метр. дӯстон дар якум ошона қарор дорад кухниш мегӯяд отдельния трезаҳош дӯстони азиз ҳамаш қоидавӣ аст. хоб хонаҳош мегӯяд отдельния дӯстони азиз люкс ремонт кардагӣ аст ва мошинкатиам мегӯяд алиш намеша то қасуми холӣ. нархи квартира 365 000 сомонӣ аст то қасуми холиам мегӯяд бо муомила мешавад.
خب خواهی صاحب شدن میخوام معلومات دیگه است. اگر شما یکم معلومات ایلوگی خوینگون سوال زیادی در رقم‌های پایومده زنگ زنین. باز هم میگم که آدمایی که در همین نور نیفتین زمین خونه کوارتیر معقولیتون در کامنتری ما نویسید. ما در ویدیو آینده کوشش میکنیم که با شما پیشکش کنیم. شما همین یا لایک به پولا در این زنین نور ما رو تو خیلیش تماشا کنید. میگذاریم با 11 خانه فروشی. خانه فروشی است دوستان که коробкаи болош ном шонда. خانه قرار دارد در نویه کنی بودم از رایون درونتر 6 تا تیغ زمین، یک در خانه بوسمین بلوک و یک تا حوزی 24 تونگه. دوستان عزیز نرخش 38500 сомон با ارزان میشد و علیش میشه با یکم اوپلای وکترا بیچکا باشا میکنیم و داکومنتوش میگه 100% در نویه کنی بودم از رایون درون 38500 معامله دارد. خیلی خونه ارزان از اینجا پیشکش دهیم. مقصد موندیم کدامی که در کار است ما را زنگ زن معلومات چگیره آدمایی که رکلام میکنن روی کار رکلام میکنن. این بود نور امروزی ما تا ویدیو